принципи кори системаи озуқаи муҳаррики инжекторӣ. дарси мазкур оид ба принципи кори системаи озуқаи муҳаррики инжекторӣ маълумоти умумӣ медиҳад. системаи озуқа иборат аст аз баки сӯзишворӣ ки аз гарданаи он сӯзишворӣ пур карда шуда бо сарпӯш зич пӯшонида мешавад. инчунин дар бакаи сӯзишворӣ насоси бензинкаш гузошта мешавад. аз насоси бензинкаш қубури сӯзишворӣ бо софкунаки полишкунанда гузаронида шудааст. аз софкунак қубур ба қисми муҳаррик меравад ва аз он бо рампаи сӯзишворӣ дода мешавад. дар рампаи сӯзишворӣ фарсункаҳои электромагнитӣ гузошта шудаанд. инчунин дар рампаи сӯзишворӣ танзимкунандаи фишор гузошта шудааст ки он аз қубури сӯзишворӣ боз бо баки сӯзишворӣ пайваст мешавад. акнун биёед бубинем ки чӣ хел системаи озуқа кор мекунад. ҳангоми ба кор омода намудани калид ё статер насоси бензинкаш бензинро ба софкунаки полишкунанда медиҳад. сӯзишворӣ аз софкунак гузашта тоза шуда бо қубур ба рампаи сӯзишворӣ ворид мешавад. аз рампаи сӯзишворӣ ба форсункаҳои электромагнитӣ дода мешавад. видеои дарсро нигоҳ кунед. принсипҳои кори фарсунка. насоси бензинкаш доимо ҳаҷми калони бензинро бо назардошти сарбории максималии муҳаррик медиҳад, лекин дар реҷаҳои ҳаракат бидуни сарборӣ сарфи сӯзишворӣ хеле кам мебошад. барои он ки дар рампа ва фарсункаҳо фишори сӯзишворӣ зиёд нашавад, танзимкунандаи фишор бензини зиёдатиро ба баки сӯзишворӣ бармегардонад. акнун ба ёд меорем ки чӣ хел фарсункаҳо кор мекунанд. ҳангоми додани шиддат пошидани сӯзишворӣ ба қубурҳои воридкунандаи силиндри муҳаррик дода мешавад. пошдиҳии сӯзишворӣ бо тартиби муайян мувофиқ ба тартиби кори муҳаррик дода мешавад. чӣ фармон медиҳед ки кадом фарсунка ба кор омода шавад? чӣ миқдор сӯзишворӣ дода шавад? мисол, вақти додани сӯзишворӣ барои реҷаи корӣ 10 миллисония баробар буда, барои реҷаи корӣ бесарбории муҳаррик бошад, он ба 3 миллисония баробар мебошад. ин мавзӯи дарси оянда мебошад. идоракунии системаи пошдиҳии сӯзишворӣ. дар раванди истифодабарии автомобил софкунаки полишдиҳанда бояд иваз карда шавад. муҳлати эвази софкунак аз дастур оид ба истифодабарии автомобил гирифта мешавад. софкунак пас аз 30-50 ҳазор километр гашти автомобил иваз карда мешавад. ба ғайр аз ин дар рӯйхати носазоиҳо ки тибқи он истифодабарии автомобил манъ карда мешавад, ин вайроншавии ҳолати ҳавонагузаронии системаи озуқа мебошад. агар шумо дар минтақаи зери капот ҷойҳои ҷоришавии сӯзишвориро муайян намудед, онро фавран бартараф намоед, чунки ин ҳолат ба алангагирии автомобил сабаб мешавад.